даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саршидагӣ ҳаст ё ин ки не? Баъди 9 моҳ иҷозат метиҳанд ки ба Федератсияи Русия ворид бишавем. Абрадна ки даромадем бо ҳамун патенти пештаратон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб гардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб гиред. Кадом нафарҳое ки мехоҳем донистан дар Федератсияи Русия регистратсияи шумо дар база дани оригинала ё ки дар база дани нест, номери WhatsApp мебурад бинависонед, проверка регистратсия мекунам. Баҳодур Шоев нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саршидагӣ ҳаст ё ин ки не? Кадом синну солҳо даъват мешаванд? Дар призови баҳорӣ синни солҳои 1999 то 2008 ба хизмат даъват карда мешаванд. Лекин дар инҷа рӯзу моҳшам ба назар бигирем, соли таваллуди 2008 ки ҳоли 18 сола шидагӣ набошад, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед ва фармонаш аллакай ба имзо расидагиаст. Шаҳзод нависонда. Салом, патент срокаш ҳастад. Регистратсия срокаш бучи то 20 марта. Тоҷикистон равон депорт мекунанд ё ки не? 14 январ ба регистратсия тамом шид. ҳозир бе регистратсия гаштани шумо нелегални қарор доштан дар Федератсияи Русия мебошад. Дар ҳолате ки агар дастгир кунанд ва огоҳ шаванд ки шумо регистратсия надорем, метавонанд шуморо аз қаламрави Русия выдворение кунанд, яъне ки запрет мешин. Хоҷаев нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. 24 апрел аннулировад буд мешавад. Граница перескат кунам. Патент споро мешавад. Болои ҳамин бор реестр даем. ҳуй мешавад реестр брам? Не, ҳуй намешавад. вақте ки аннулировад шидагиай ана ҳамун моҳу рӯзе ки шумо гуфтен, ҳамун моҳу рӯз ки омад аз байни як сол гузашт, баъдан метавонед шумо дуюмбора барои гирифтани патент ҳуҷҷат пешниҳод кунед. Кучаков нависонда. 3 моҳа рафтана як маълумот медодем. гости баъди чанд моҳ даромадан мешавад. вақте ки ба мигратсиони картаи гости шумо аз Россия берун мебироем, аз сари нав даромаданда тибқи қонун агар бигирем, баъди 9 моҳ иҷозат метиҳанд ки ба Федератсияи Русия ворид бишавем. Зулфия нависонда. Спецприём шиштагӣ одам биромаданаш кор карда метавонад дар Русия. Сабаби дар спецприём маҳкам будантон агар ки барои депортатсия бошад, барои ҳуҷҷат надоштан бошад, не мутаассифона. Бисёр ҳолатҳое ҳастанд ки аз спецприём прямои аэропорт мебаранд ва роҳӣ мекунанд. як нафари дигар нависонда. ягон чизи нав надорӣ, барои лайк пул ҳамаша мекунӣ. ба фикрам ки пули падари ягонтаи шуморо нагирифтем мо истифода барем. ва ҳамин видеое ки мо мекунем як дирам фоида намеёра барои мо. одам мефаҳмидагӣ тамошо мекунад ва ба худаш ягон чизи даркориро аз ҳамин видеоҳо мегирад. Ильяс нависонда. Салому алайкум брат. ҳозир патент ҳамаи ҳуҷҷатон ҳаст. Проделит кунам, баъд хона равон биём. айсар бо ҳуҷҷат мекунам. агар ки патентон муҳлат дошта боша вақти аз Россия биромадан ва пулаш пардохт шидагӣ боша, абрадна ки даромадем бо ҳамун патенти пештаратон метавонем ки кор бикунем боз. Асадулло нависонда. Салом акаи Сорбон. ман метавонам бе патент яксола прописка кунам. акаҳом гражданини РФ. яъне бе патент гаштани кор кардантона дар назар дошта бошем, не, ба шумо иҷозат нест. яъне бародари шумо паспорти Россияро доштан, ин маънои ӯро надорад ки шумо аз гирифтани патент озод ҳастед. Алиматова нависонда. Ассалому алайкум. кӯдаконам ба реестр ғалтиданд. кай ғалтидан намедонам. имрӯз огоҳ шудам. вақте аз граница биромаданшон ягон чӣ намешавад. боз гашта дароварда метавонам ба Россия. пешакӣ раҳмат. вақте ки нафаре дар реестр ҳастед, дар чорум списка ҳастед, аз Русия баромаданашда запрет мекунанд, барои аз нав вориди Россия шида натонад. ва агар ки шумо огоҳ набошед, мисол бе ягон сабаб ворид шида бошад дар рӯйхат, метавонед биред ба МВД Русия муроҷиат бикунед ва дар ин ҳолат тафтиш мекунанд бе ягон нарушение ва бе ягон проблема. бо роҳи хатогӣ номаш дар реестр ғалтида боша, агар боз метавонанд ки аз реестр номаша бигиранд. Қосимова нависонда. Салом ака. чанд бор нависам, ҷавоб надодем. патенти шавҳарам аннулировад шуд. Тоҷикистон ба рафтан 5 моҳ шуд, кай омада метавонам. ман ВНЖ дорам. ба основани ман ки биёям прописка кардан метавонам. барои кор дар назар дошта бошед, абрад нарафтанда патент аннулировад шидагӣ боша, то муддати 1 сола наметавонам патент бигирам. як нафари дигар нависонда. Салому алайкум. сози хубӣ ака. номерои WhatsApp-тонам мегуфтем. як чандин савол доштем.
саволотонро метавонед дар ҳамин комментария бинависонед. худо хоҳад дар видеои дигар мехонем ҷавоб мегардонем. Аламов нависонда: салому алайкум, сози хуби падар модар созанд. ба ҳамин саволи ман ҷавоб тен. ман гости зада будам, кай метавонам рафта Россия? шукри худованд, ҳама хубай бародари азиз. нафаре ки гости мигратсиони карта қатъи аз Россия мебироянд, хеле ки мо гуфтем, агар тибқи қонуни Федератсияи Русия бигирем, шаҳрванди хориҷӣ бо мигратсиони картаи гости дар 1 сол 3 моҳ ҳуқуқ дорад. яъне ки аз Россия баромаден бо баъди 9 моҳ ҳақ дорем ки вориди Федератсияи Русия бишавем. зинда ва сарбаланд бошен. видеои имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволо бошад дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com